ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанал мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон чизе ки барои фурӯшӣ бошад, марҳамат сурат маълумота дар WhatsApp экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастаи Hyundai Tucson срочна фурӯшӣ, ҳастаи Opel Caravan, ҳастаи Toyota Camry 2 бо нархи арзон, ҳастаи Hyundai Avanta бо нархи бениҳоят арзон ҳастаи ва ҳастаи Hyundai Solaris дӯстони азиз, Hyundai Solaris бо нархи арзон ва ҳастаи Daewoo Tico бо нархи арзон, Daewoo Nexia ҳастаи бо нархи арзон, Mercedes-ои сечка биёмӣ ва сечкаи Pras ҳастаи бо нархи арзон ва ҳастаи Daewoo Nexia ҳастаи бо нархи арзон дӯстони азиз ва ҳастаи Toyota Corolla 2 ҳастаи бо нархи арзон ва ҳастаи Daewoo Matiz ҳастаи бо нархи арзон, Daewoo Matiz ҳастаи бо нархи арзон ва ҳастаи Opel Astra G ҳастаи бо нархи арзон, ҳастаи ВАЗ 2107 арзон ҳаст дӯстони азиз ва дигар навъ маркаи мошинам ҳастаи ки аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон нархҳои арзон ва нархҳои алишам ҳастаи ва курси имрӯза бошад 129 сомония ҳастаи. Навора сабр мекунем, марҳамат, рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Hyundai Tucson ҳастаи бардорон ки мошинча американка, як даст гаштагӣ ҳастаи мошинаи вагон Hyundai Tucson американка. соли бори 2013 сол ҳастаи ки сӯзишвориш бензин, объём мотораш 2.4 литраи, коробка автоматаи, ҳолати мошини бардорон беҳтаринай. 2013 сол мотор 2.4, коробка автомат, ҳолати мошини бардорон беҳтарин, ҳама ҷош кор мекунад. Мотор мега навзадагӣ, коробка мега навзадагӣ, балон пачка дӯстон, ҳуҷҷат утилизатсия дорад. бо ҳамашахто аниқ мекунед, мошин беҳтарин ҳолат дай. нархи мошина мега 115 000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегад мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. 115 000 муомилаи хуб дорад мошин, ҳамаи наворотош кор мекунад, ҳамаи навод комфорта дорад. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобӣ, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. 115 000 шахсоне ки мехаранд биён аз пеш мошина мегад бинен, муомила мекунем. мошинча идеални состоянии тонировка, ҳуҷҷат уту қоидави набо мақсад ки винкочам ҳаста метавонед ки занен бинед. то қад суми холия дӯстони азиз, фақат харидори мошинча американка, марҳамат, дар мошинчаи хуб даст натиен занг занед. шахсоне ки бо мақсад ки наличие мегиранд, мақсад ки муомилаи хуб дорад, балоношам пачка дӯстони азиз, бе ягон таъриф. марҳамат, занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибшон гирем, фақат харидори аниқ. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи бардорон ки дар кузовии Caravan светои сафед срочна фурӯшӣ бо нархи арзон. соли бори 1995 ҳастаи ки сӯзишвориш бензини хӯлияи моторча кишаши Zveria мегӯяд, моторш мега зури бад, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин тоқа бензини холӣ 4 та балон мегӯяд, 80% ҳаста, мега краска, мега заводской, мега аз худаш ҳолаташ мегӯяд хуб. балоношон ҳолат карда дӯстони азиз, салоншон тоза карда. нархи мошин 25 000 сомония ҳастаи нархи арзона дӯстони азиз, бо ҳамирам муомила мекунанд. мошина документашон ки буштага ҳаста, тоқа суми холияе. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат, яъне ки дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 25 та бо муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 05, дуюмаш рақамҳои растӣ ахираш 15, инашда WhatsApp дорад. ин мошина айни сезон шуда, айни сезони коршон сар мешавад. нархша арзон гуфтанд, срочно мегӯяд, пул дар кора. нархи мошин 25 000 сомон ҳаст, бо савдо дорад. хоб дӯстони азиз, 25 та савдо мега дорад, марҳамат, занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. шахсоне ки мошинои фурӯшӣ доред, хона, замин, квартира, хоне ки реклама кардан, дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, имо, Telegram дорад, рӯи кунед, рекламада мемонем. хоҳиш ки лайкоту назарен фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 ҳастаи бардорон ки мошинои советскии молодежни срочна фурӯшӣ. ВАЗ 2107 соли бори 2005 сол ҳастаи ки сӯзишвориш газ, бензинаи мотори 6 литраи, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега 8 моҳи дигар ҳуҷҷат ва тонировка мега дорад, утла мегад кардагӣ ҳастаи 4 та мегад балон мегад пачка дӯстони азиз ва лабоиш мегад кабутака ҳастаи салоншам тозака чихолакҳои фасо мошин хай чотка мегад омада бинем. нархи мошина мега 19 500 мегӯем, бо савдо мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 19 500 савдо дорад.
рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапро шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед маълумоти пурраша ки то қасу михолия алииш намешавад ва шахсоне ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст то чанд сомона ва аз куҷо боша нависед мо дар видео оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстони азиз шумо ҳам дастгиритонро фаромӯш накунед лайка занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra G дар кузифи хетчбек срочна фурӯшӣ соли 1698 аст ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз мошин чӣ мегӯяд задагӣ пӯшидагӣ мегӯяд надорад ҳама ҷош мегӯяд 100% кондитсионер дорад кор мекунад печка кор мекунад 4 балон мегӯяд нав аст мошин 100% насшод не ки документош ягон чӣ гуфтагӣ нест барои мехтон мепурсем. нархи мошина мегӯяд 48000 мегӯяд бо савдои хуб мегӯяд мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. нархи мошин 48 аст савдо муомилаш дар назди капоти мошина. ин мошин тоқа суми холия оид мошин ягон маълумот хӯ ягон саволо иловагӣ боша барои аниқтан кардан дар рақамҳои поёмдаста тисел занг занем маълумоти пурраша гирем. дӯстони азиз касе ки мошини хона замин квартира чизе ки барои фурӯш дорад мо реклама мекунем. марҳамат сурат маълумот шуда рақамҳои болобуда 2020 роикна реклама мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Toyota Corolla D срочна соли 2008 сол аст ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегӯяд 3 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад утр мегӯяд кардагӣ аст мошин мегӯяд ягон проблемаи хеле серьёзӣ надорад. хоб дӯстони азиз бо худтон маълумотои пурраша мебинед аниқада. нархи мошин мегӯяд 68000 сомон аст камтар ягон чӣ муомила мешавад. мошини ниҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. бисёр дар комментария хоҳиш карда бинед ки Toyota Corolla D монем бо нархҳои арзонтар шавад инами якка дошта бо хай мақсад ки мошина рафта аз пеш дар насиби казоиш бошад мегира набошад ҳичи. ин мошин тоқа суми холия ва алиш намешавад. дӯстони азиз бисёри бадам арзон намешавад камтар савдо мега дорад. марҳамат рақамҳои мегафони дастӣ дар рақамҳошонам ватсап ва илтимос фақат кам кардан харидоро. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Mercedes-Benz C-Class сечка соли 1695 аст ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд яксола ҳуҷҷат дорад утилизатсия кардагӣ ҳастад чашкош мегӯяд варид надорад мотор коробка мегӯяд созай задагӣ пӯшидагӣ мегӯяд надорад. мошин полни худ объём никардагӣ аст ва инчунин кондитсионерам мегӯяд дорад хулоса фақат ки тирезаҳо шурӯъ шуданд ки электропакет нестай яксола ҳуҷҷат утр кардагӣ чашкосоз объём никардагӣ фақат тирезаҳо шурӯъ шудан аст яъне ки бе электропакет балон нав. нархи мошина мегӯяд 32000 мегӯем бо арзон мегӯяд мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдада 32000 бо ягон чӣ арзон мешавад. биён аз пеш бинем. ин аст рақамҳои мегафони истифодашуда шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед маълумотои пурраша аз шӯъбаша гирем лайк занед навбаро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Daewoo Tico аст боадрон ки срочна Daewoo Tico соли 1699 ҳамин хел соҳибшон ҳамин хел солшуда қайд кардан сӯзишвориш газ бензин мотори 1 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати миёна қарор дорад. документош мегӯяд дӯстони азиз бучдагӣ аст мошин мегӯяд қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳунда хубсанги мешавад ҷайҳунда. нархи мошин 10000 сомон аст бо муомилаи хуб дорад. ҳаст рақамҳои билайни соҳибшон шахсоне ки мехарем занг занем маълумотои пурраша аз худашон ин мошин хеле сайзтани зур нест не ки нархша арзанда не ки мубу мегӯяд ки муомилаи хуб мегӯяд дорад. марҳамат дигар маълумотша худтон гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Daewoo Nexi соли 1696 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.5 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документои мошин дӯстони азиз бучдагӣ аст ҳолати мошин мегӯяд соз хобсветаи сафед балоншам миёна. нархи мошин 8000 сомон аст бо ягон чӣ арзон мекунам. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри туз дӯстони азиз шаҳри тузда нархи мошин 8000 сомон аст савдо дорад.
کسی که میخره یگان معلومات ایلاگی خواهد اویده موشیچه فهمیدن در رقمای پرونده زنگ زنید معلومات پراشه گیرید. میگذاریم با نهم ماشین فروشی نوبتی است دوستان مرسدس بنز سی کلاس اچکا سال باری 1695 است که سوژ فروش گاز بنزین موتورش 2 لیتره коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. دوستان از این ماشین میگه утилизация کردگی هست حجت دارد تنیروفکا میگه 1 ساله پورا. خب نرخ ماشین میگه 42000 سومون است باز ارزان و معامله خوب میگه میشود صاحبشون و ماشین نیحال قرار دارد در شهر دوشنبه دیسکاکوی فاсон электропакет светои сафед мошин утул ҳуҷҷат ва тонировка. дӯстони азиз доштаи 4 электропакет бо гиҷоша ки нафаҳмида бошед занг занед аз соҳибшон ҳамаша анихада гиред 42000 ай савдо дорад мошин дар шаҳри душанбе рақамҳоишон мегафон тоқа суми холия марама занг занед. касе ки мошини фурӯшӣ дорад хона замин квартира хоҳад ки реклама кунад дар рақамҳои болобуда ватсап аста рӯйти реклама мемонед. میگذاریم با دهم ماشین فروشی نوبتی است دوستان خوندای سلارس سال باری 2014 سال است که سوژ فروش گاز بنزین موتور 6 لیتره коробка механикаи ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. موتور میگه 100% خداوی میگه سوز коробка سوز بالون میگه سوز аккумулятор нав наружка میگه کانتر کولد наружка و документош میگه буштагаса утул дорад. нархи мошин мега 47000 сомон аст ягон сум арзон мекунем мега мошин дар шаҳри душанбе. дӯстони азиз 47000 хайм мақсад ки хитон бо дигаша гап мезанем. ин аст рақами мегафони соҳибшон шахсоне ки мехаред тоқа суми хоила алиш номаша мега ва илтимос беҳуда занг назанед мошин хай ака миёна сайтаи марамат занг занед. میگذاریم با 11 ماشین فروشی نوبتی است دوستان اینش خوندای аванта механика. خوندای аванта соли бори 2007 سال است که سوژ فروش هم گاز هم بنزین объем мотораш 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мега ҳуҷҷат ва утилизация мега нав кардагӣ аст. хоб мошин алиш намеша тоқа суми холия аст. нархи мошин 57000 сомон аст бо муомилаи хуб мега дорад. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри бухтарда 57 механикаи бо муомила доштаем. خب بسیاری باید تکرار میکنم برای که معلومات ماشین خیلی کم است. این رقم مگافون صاحبشون شخصانی که میخرن کنکرتاً مرا زنگ زنید تا قسمی خویلا میگه اگر ما خریدار باشید معامله دارد. مرا خونده 2007 سال ماشین چرا زنگ زنید معلومات پرش بختون گیرید. میگذاریم با 12 ماشین فروشی دایو ماتیز است با درون که سراشنا فروشی با نرخی ارزان دایو ماتیز سال باری 1998 است که سوژ فروش گاز بنزین موتورش 0.8 لیتر коробкаш механикаи ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. دوستان از این ماشین چه میگه سازه. خب ماشین میگه داکومنتاش میگه بوش دیگه. دوستان عزیز خب مقصد که ماشین هم خیلی سویتی سرخ آلوچگی ماشین خیلی حالتش سازه نه بیزیب نه زور нархшуда арзанда. нархи мошин 10000 сомон аст боз муомилаи хуб дорад. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи хуросонда 10000 сомон аст муомила дорад. ин мошина хак бо ҳуҷҷат мекунед камтар бо расход мекунед ки арзон мешавад. фақат илтимос харидоро мегӯяд илтимос беҳуда занг назанед. одами коргаре мегӯяд илтимос фақат харидоро 10000 сомон дар ноҳияи хуросон касе ки мехара мошина аз пеш омода бинед. мошин хай ҳуҷҷат камтар бо ягон чи برای خودتون расход میکنید. رقمشون مگافون مرامت زنگ زنید. میگذاریم با 13 ماشین فروشی تویوتا کمری 2 با نرخ ارزان سراشون 69000 سومون سال باری 2008 سال است که سوژ فروش گاز بنزین موتورش 2.4 لیتر коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100% мега. дӯстони азиз задагӣ нестай. хоб мошин документаш буш дега аст. нархи мошин 69000 сомон аст. нархи ахирша дига мегӯяд арзон намешавад. михел соҳибшон қайд кардиянд. нархи мошин 69000 нархи ахираш мошин дар шаҳри душанбе. шахсоне ки мехарем марама занг занед. касе ки мисол реклама дод дар рақами ватсап реклама мекунем. ин буд навори имзои мо то видео